Салом алейкум, духтаро. Духтарои ки мехоҳанд дар хона нишаста кор кунанд, причём пули нағз кор кунанд, ҳастанд духтарои ки дар коркини давлатанд, не ки дополнительно дар атоми пул кор мекунанд духтаро. Ва як хел духтаро ҳаста ки наставники беҳтарин мекунанд, аммо ай наставникам бисёр чиз зависит мекунад. Барои он мехоҳам барои шумо предложить кунам беҳтарин наставника ки оили ки нағза шуморо мебарора. ва иҷода як гапе ки дар ҳамин компания як бор харидорӣ мекунед дар 6 моҳ тамом. Ранги дигар компания вал месуза ё постоянно балом обновлять кунам, хел неста. Иҷа фақат командная работа. Як бор ҳамин харидорӣ мекунед, ба ҳамин тамом фақат командатона ҷамъ мекунед. Дар фикри балсӯзӣ ва дар фикри хариду айгиҷо пул биёрам намешед. духтаро беҳтарин наставника рекомендовать мекунам, номерошон дар рӯи экран ҳаст. занг занед, муроҷиат кунед, ҳамчунон шуморо дар олики нағз мебароранд.